даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. Кай киноро сар метем? Пешакӣ раҳмат. Яъне майда авбошӣ гуфта чиро мегӯянд? Ва силоҳи сард гуфта ҳамун чизеро дар назар аст ки корча, кастет, бита, электрошокер. Нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо доруи алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристи ҷой муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо якчанд ахборотҳои нав пешниҳоди шумо гардонидан ва баъдан саволҳое ки равон кардагӣ будем ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Аввалин ахбороти мо оиди ба Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот додани додситони куллии Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмон Юсуф, яъне ки аз ҷониби прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот додан ба Маҷлиси Миллӣ. Айни ҳол нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботи Юсуф Раҳмон, додситони куллии кишварро дар бораи назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҳудуди ҷумҳурӣ дар соли 2020 шунид. Ба иттилооти котиботи Маҷлиси Миллӣ Рустами Эмомалӣ барои пешгирию коҳиши ҷинояти авбошӣ бахусус аз ҷониби наврасону нобалиғон бо истифода аз силоҳи сард, ҷиноятҳои коррупсионӣ, бартараф намудани ҳолатҳои сахткорӣ ва изофашавии ҳисоботҳои оморӣ дар соҳаи кишоварзӣ дастур дод. Яъне ки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ инчунин қайд намуд ки дар соҳаи майда авбошӣ махсусан ба нобалиғон назорати ҷиддӣ дода шавад, ки бо истифода аз силоҳҳои сард айни ҳол зиёд шидагия. Яъне майда авбошӣ гуфта чиро мегӯянд? Мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҷиноятӣ дар моддаи 237 омадагия дар бораи майда авбошӣ ва ин модда иборат мебошад аз 3 қисм. Ва силоҳи сард гуфта ҳамун чизеро дар назар аст ки корча, кастет, бита, электрошокер, дигар чизҳо ва ҳар шахсиятҳое ки бо ҳамин силоҳҳои сард ҷанг ва муноқиша мекунанд мутобиқи кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 237 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. Ва инчунин дар давоми ҷаласа чӣ гуфтанд, айни ҳол мехонем гӯш кунед. Дар баробари ин Рустами Эмомалӣ таъкид намудааст, барои пешгирии содиршавии ҷинояту муносибатҳои ғайриоиномавӣ дар қувваҳои мусаллаҳ, дигар қушонҳо ва воҳидҳои ҳарбӣ ки боиси расонидани зарарҳои ҷисмонӣ ва фавти сарбозон мегардад, тадбирҳои муассир андешида шаванд. Яъне ки иҷада ин чиза мисол оварда мешавад дар частҳо дар қисмҳои ҳарбӣ, зуроварӣ ба қисмҳои ҳарбӣ, яъне ки ба сарбозон. Ана ҳамин чизҳоро раиси шаҳри Душанбе гуфт ки бисёртар чораандешӣ кунед ва назорат кунед. Ахбороти дуюми мо оиди эмгузаронӣ, яъне ки оиди ваксина гузаронидан дар Федератсияи Россия баҳри мигрантҳо новобаста аз ӯҳое ки тоҷик, узбек, қирғиз ҳастанд ва дар Федератсияи Россия кору фаъолият мекунанд. Шахсиятҳое ки бисёртар кору фаъолият мекунанд дар таксиронӣ ҳамчун ба ҳайси ронанда, ӯ шахсиятҳоро ҳукумати Россия ройгон ваксина мегузаронад. Мақомоти шаҳри Москва эълон кардааст ки таксиронҳоро ва шаҳрвандоне ки бимаи Русия надоранд, имкон доранд бо таври ройгон бар зидди беморӣ эмгузаронӣ шаванд. Дар ин бора хабар додааст ҳукумати шаҳри Москва. Инчунин таъкид карданд ки бо қарори шаҳрдори Москва эмгузаронӣ бар зидди ин беморӣ миёни кормандони нақлиёти ҷамъиятӣ оғоз ёфтааст. Яъне чӣ хеле ки мо дар аввал ба шумо фаҳмондем, ҳамин гуна ҳукумати Москва қайд кард. Ахбороти навбатии мо оиди ба ҷои кор таъмин кардани шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар суханронии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми имсолааш ба парлумони Тоҷикистон ки дар кохи Сомони шаҳри Душанбе идома дорад гуфт, соли 2020 бо сабаби беморӣ 80% муҳоҷирони меҳнатӣ натавонистанд ба берун раванд.
аз 460 000 нафаре ки ҳамасола берун мерафтанд фақат 111 000 нафар рафтанд. Он чи ишора карда истодаем ин аст ки мо дар дохили кишвар захираву имкониятҳоеро дорем ки дар оянда боз ҳам беҳтар кор карда шароити кори корхонаҳои истеҳсолӣ ва кишоварзӣ эҷод намоем ва шароити кори фароҳам оварда мардуми худро пурра ба кор таъмин намоем, гуфт президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. тибқи иттилоот ки Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамъи аъзои парлумон эълон кард, соли гузашта дар Тоҷикистон 300 корхонаҳои коргоҳҳои саноатӣ таъсис ёфта беш аз 6500 ҷойи кории нав ба вуҷуд омадааст. яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуд ки дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон имкониятҳои зиёд ҳастанд барои шахсиятҳое ки мехоҳанд кору фаъолият кунанд ва бо сабаби беморӣ дар соли 2020 тақрибан 80% муҳоҷирони баргашта бозгашт ба Россия карда натонистанд. бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунед, ҷавобҳои саволотона мешнавем. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айном юристи ҷай муроҷиат кун, скидкат мекунад. Али Тозов нависад: салом акай Сорбон, ма чанд бор савол додам, ба саволом ҷавоб наметен. Ма вид на жительство дорам, метонам додарма оварда. Мутаассифона шумо додари хатона оварда наметонед, то есть бурда наметонем ба Федератсияи Россия. дар иҷа бародар мисол хоҳар танҳо метонанд ба воситаи падар модаршон ки агар ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошанд ба Федератсияи Россия интиқол дода шаванд. Сабр нависай: акаҷон нархи билета мегуфтен ҳамин 2-3 февралда, пешакӣ 1000 аҳмад акаҷон. Мутаассифона намедонам бародар. Бобо Саидов нависай: салом алейкум ака, ма Россия даем, метонам оилама биёрам ай Тоҷикистон, илтимос ҷавоб де. Агар ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошем, ягон основания боша, албатта ки мешава, бе ягон основания намешава рафта. Шариф Кабиров нависай: салом акай Сорбон, худам гражданство дорам, барои оилама овардан чӣ ҳуҷҷатҳо лозиманд? ҳуҷҷати ЗАГС, яъне ки шумо байни ҳамин зиндагитон, дар рафти зиндагитон агар ки ЗАГС дошта бошен, дар ин ҳолат ҳамун ҳуҷҷат лозимай барои ба Федератсияи Россия интиқол додани ҳамсарат. вақте ки ҳамун ҳуҷҷати ЗАГСтон боша, баъд паспорти шуморам копияш биданаш ҳатмия. ба воситаи ҳамин ду ҳуҷҷат ба аэропорт муроҷиат мекунад ва бе ягон монеагӣ метавона ки чипта харидорӣ кунад. Сафаров Достонбек нависай: акаҷон як канали мара эълон мекарден, мунтазам тиҷай, илтимос ака, бидроем бародарои нами бародара дастгирӣ кунед, дар каналш обуна бишем. Табаров нависай: салом алейкум ҳамном, қонун биромадай ки касе хизмат намекунад да давлат пул меспора, ҳамин ростай брат? Бародари азиз, дар ҳамин бора як камтари дигар маълумот ҷамъ кунем, як видеои алоҳида карда ҳамаша ба шумо мефаҳмонем ки қонуни нав чӣ гуфта шудагӣ ҳастай вобастагӣ доштанаш оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. Сабур бош навистай: ассалому алейкум ака, яъне ки налоги заминои деҳқонӣ соли 2021 бояд насупорем. Агар налоги оба супорида бошем чӣ мешавад? Бародари азиз, дар маҷлиси дирӯза, яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи худаш қайд кард ки деҳқонон ва кишоварзон тӯли 1 сол аз пардохт кардани налог озод ҳастанд, вале дар иҷа дар бораи об ягон чӣ гуфта шудагӣ нестай. Муҳаммад Аюбов нависай: салом акай Сорбон, кай кинора сар метем, пешакӣ раҳмат. Насри бародари азиз, рӯзҳои наздик пешниҳодтон мекунем, камтар интизор бошен. Саидова Сарвар нависай: салом бародар, ман метавонам ай Тоҷикистон ба Русия равам, падарам дар Россия вид на жительство доранд, метавонам ки равам? Бале, мешавад дар ин ҳолат. Як ҳолат чамо қайд кардем дар аввали видео ки танҳо фарзандон метавонанд бо воситаи ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи падар ва модаршон ба Россия бираванд. Бародарони азиз, як чандин нафарҳои дигар оиди зарар дидани авиатсияи гражданӣ дар иҷа комментария навистагиянд. Ман дирӯз як сухан гуфтам, яъне гуфтам ки авиатсияи гражданӣ зарар дид дар соли 2020, чунки дар соли 2020 танҳо шаҳрвандои кишварҳо 1.5 миллиард нафар ба якдигар ҷоҳош рафтанд. Мисол мегирем, аз як давлат ба дигар давлат рафтанд ки пештар аз солҳои 2020 ҳамасола баробар буд ба 4.5 миллиард шаҳрванд. ва ҳамин чиза бисёриҳо нодуруст фаҳмидан, фикр карданд ки ман танҳо ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дорам ва камтарак агар ки мафкураи хуб медоштем, ҳамин қара дарк мекардем ки дар як сол ягон вақт ба ҷумҳурии Тоҷикистон 4.5 миллиард одам ворид намешавад дар аэропорт. ман обши ҳама ҷора дар назар доштам ва зарари калонша гуфтам ба шумо. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. видеоҳои нави мо
моро интизор бошед. Дар канали Юристи Ҷей обуна шидана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.